корхонаи коркарди пахта ва маҳсулоти пахтагини Ваҳдат Текстайл корхонае мебошад, ки дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат ва гурӯҳи корхонаи Ғайюр дар доираи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. дар корхонаи истеҳсоли ҷуробҳо 120 дастгоҳи худкори бофандагӣ, 10 дастгоҳи дузандагии нуги ҷуроб, 3 дастгоҳи дарзмол насб гардида, дар корхонаи истеҳсоли дастпӯшакҳо бошад 2 дастгоҳи нақшофарии силикон ва 114 дастгоҳи худкори бофандагӣ, 120 адад дастгоҳи ҷуроббофӣ гузошта шудааст. бо ба истифода додани таҷҳизотҳои насли нави корӣ дар баробари истеҳсоли ҷуроб ҳамчунин имконият фароҳам гардидааст, ки тавлиди номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ дастпӯшакҳои корӣ ба роҳ монда шудааст. айни замон корхонаи коркарди пахта ва маҳсулоти пахтагини Ваҳдат Текстайл тамоми навъҳои ҷуробҳоро мувофиқ ба талаботи бозор, фасли сол ва сину сол ба роҳ мондааст ва сифати баланду дизайни зебо имконият медиҳад, ки маҳсулоти ниҳоии он дар дохилу хориҷ рақобатпазир бошад. бояд қайд кард, ки феълан ҷуробҳои истеҳсолнамудаи корхонаи мазкур дар баробари бозори ватанӣ ҳамчунин дар хориҷ аз кишвар низ серхаридор аст. 95% маҳсулоти ҷамъият ба дигар кишварҳо содирот карда мешавад. афзалияти дигари маҳсулоти корхона дар он аст, ки 80% таркиби ҷуробҳои он аз пахта буда дар доираи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол мегардад. иқтидори истеҳсолии корхонаи мазкур рӯз ба рӯз афзоиш ёфта, имрӯзҳо истеҳсолот аз 12 миллион ба 20 миллион ҷуфт ҷуроб дар як сол расонида шуд, ки ин иқдом ҳам барои қонеъсозии талаботи дохилии мамлакат ва ҳам ба афзудани иқтидори содиротӣ мусоидат намуд. дар корхонаи мазкур сокинони маҳаллӣ пас аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштан соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд, ки дар маҷмӯъ 270 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шудааст. ман тӯли 2 сол мешавад, ки дар ин корхона ба ҳайси тамғазан кор ва фаъолият мекунам. ман шукронаи даврони истиқлолиятро мекунам, ки дар ин коргоҳ мо занҳони хонашин ба ин кор таъмин ҳастем. Ваҳдат Текстайл дар доираи дастури супоришҳои ҳукумати мамлакат ба хотири коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ бахусус нахи пахта ва тавлиди маҳсулоти ниҳоӣ бунёд гардида, коргоҳ истеҳсолотро пурра дар асоси пахтаи ватанӣ роҳандозӣ намудааст. яъне ин иқдом имконият медиҳад, ки Тоҷикистон марҳила ба марҳила ба кишвари содироткунандаи маҳсулоти босифати саноатӣ табдил ёфта, дар ин баробар вобастагии бозорҳои мамлакат аз маҳсулоти воридотӣ коҳиш ёбад. иброҳими Неъмат, Аюбхони Маҳмурод, шаҳри Душанбе, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.